Ассалому алейкум, ҳамватанони азиз, ҳамватанони гиромӣ. ҳамроҳи шумо Саид Мурод Давлат. Ман хеле миннатдорам ки шумо рубрикаи мо тамошо мекунед, бо канали мо аъзо шудагӣ ҳастед, саволҳои беҳтарин доданед. Саволҳои шумо ба якдигаратон хеле ёрдам мекунад. вақте ки ман дар ин саволҳо ҷавоб мегӯям, бисёр мардум бо фоида мегирад, баҳра мегирад. Саволҳои бисёр бачаҳо ба якдигараш монанд ки ҳаст, вақте ки ман ҷавоб додам, бисёр одамо ин саволҳо бо ҷавоб гирифта истифода карда метавонанд. ҳамватанони азиз, дар поёни ҳамин рубрика, дар поёни ҳамин видео шумо мебинед ки почтаи мо ҳаст. Саволотонро ба ҳамин почта диҳед. Комментарий ба савол нанависед. баъд аъзо шавед дар канали мо, ё рафиқотон ба рекомендоват кунед, маслиҳат диҳед аз канали мо, направит кунед, одамо гӯш кунанд, маслиҳат гиранд. халқи мо тезтар фаҳмишаш дига шад, халқи мо тезтар зеҳнаш дига шад, халқи мо тезтар аз кори сиёҳ бурод, аз меҳнати сиёҳ бурод ватана мо обод кунем. кадоматон дар дилат як ҳиссияти ватандӯстӣ ҳаст, як ҳиссияти ватанпарастӣ ҳаст, камутон мехоҳед ки ҷиянату фарзанду ранги худат марди кор нашавад, илтимоси ман ҳамин ки ҳар як ёру рафиқе ки мешиносӣ ҳамин канали мо ба даъват кун ки хонда бинанд ё як чизо ёд гиранд. Саволҳои мушкилиҳошон бошад, саволҳошон метиҳам, ман ҷонам қатъи ҷавоб метиҳам. бародарои азизу гиромӣ, савол Суҳроб Абдалиев. салому алайкум, роликатонро тамошо кардам, беҳад суханҳои бебаҳо гуфтед. ҳақиқатан ҳам ҳамаи гуфтаҳотон ҳақ. ман ҳам пуламро ба он соҳае гузоштам ки барои ман бегона буд ва ягон тасаввуроте надоштам. дар натиҷа корам пеш нарафт. тақрибан 70-80 ҳазор доллар сарф кардам. диққат кунед, ҳамватано, ин савола гӯш кунедон. 70-80 ҳазор доллар сарф кардам. дар натиҷа 15 ҳазор доллар қарздор шудам. дар муддати 3 сол акнун нозукиҳои ин соҳаро фаҳмидам ва кам кам фоида дида истодам, вале аз он сабаб ки қарз дорам, маҷбур ҳастам ки ин бизнесро ба фурӯш гузорам. ягон маслиҳати хуб медодед, пешакӣ миннатдорам. Суҳробҷон, бародари азизам, шумо нав 3 сол умратона сарф карда, нав нозукиҳои ин корро ёд гирифта, уже аста а ин кор даромад гирифтанед. Бизнеса нафурӯшед. барои ҳамон чӣ кор кардан дар кор? ҳамон одамое ки шумо қарздор ҳастед, агар ки даромадатон слишком кам бошад, конечно, бизнеса фурӯшед. агар ки беҳад кам бошад, фурӯшед. даромадатон кам бошад. Не агар ки даромадатон 1000 доллар зиёд бошад ё 1,2 доллар бошад, нафурӯшед. барои 15 000 шуда. лучше график созед, ҳамин график қатъи доимо ҳар моҳ ҳамон қарздорон пулашона додан гиред. проблеми шумо вай ба нест ки қарздоро шумо ба давид карданай. просто қарздоро 3 сол интизор шуд ё 1 сол интизор шуд. шумо вай ба ягон чӣ надода истодед. агар шумо кам додан гиред, ва ё уже ором мегирад, ва ё уже шумо ба давид намекунад, ва ё шумо ба уже маҷбурӣ намекунад. проблема вақте ки одам қарз мефурад, просто кашола карда мегардад, барои он вай одамо зиқ мешад. барои шумо агар доимо ҳар моҳ кам бошад, ҳар моҳ додан гиред, ин проблема гум мешад. Қурбонов Абдурозиқ. салом устоз, ман Қурбонов Абдурозиқ аз вилояти Суғд, аз ноҳияи Айнӣ, водии Яғдом мебошам. ин нақшаро як дида барояд дар ҳақиқат ҳам таҷриба надорам. алҳол юрист кор мекунам ва дигар коргарон назорат мекунам. ин кор қиин аст, ба телефон коргарон назорат мекунам. ин проблемаҳо бисёр, вақти бисёра мегирад, вақт бисёр меравад. ин кор мушкил аст барои ман. мехоҳам меҳмонхона накун. нигоҳ кунед, мехоҳам меҳмонхона созам, туризм ташкил диҳам дар водии Яғноб ва имсол 9 километр роҳ кардам. то имсол роҳ надошт, то ҳамон қишлоқи мо до педа 4 соат мерафтем. ва зиндагӣ сахт буд, аммо падарам ба нафақа баромаданд ва маро ба ҷояшон гузоштанд. рӯзе ки маро таъин карданд, ин роҳро сохтам. тӯли 9 рӯз ва нақшаи роҳро фавре тӯли 3 моҳ кашидем. барои 3 солагӣ истиқлолият боз як кӯпрук ва боз як мактаб месозем. аммо мехоҳам меҳмонхона низ созам, мехоҳам сармоягузорӣ кунам, аммо намедонам дар куҷо ва чӣ хел ва бояд куҷо равам, пеши ки маслиҳат гирам, чӣ хел сармоягузорӣ кунам. ғайр аз ин 3 гектар замини кишти картошка низ дорем. имсол аввалин бор кишт мекунем ва пулҳои дарёфт кардаамро мехоҳам сармоягузорӣ кунам. бародари азизам, бисёр Қурбоновҷон ва Абдуразиқ, фикратон хеле фикри бузург аст, хеле фикри хуб аст, ҷони ширинам. туризм сайёҳе барои Тоҷикистон як наҷотай. вақте ки ман дар Египт будам, дар Шарманшех, ман ҳамон вақт омӯхта будам, 2009 буд, яксола даромади шабин Египт таги 9 миллиард доллар буд. ин фақат ҳисоби туризм. шумо представ мекунедон, вес ВВП Тоҷикистон
внешний валовый внутренний продукт Таджикистана и так далее, ВВП Таджикистана ҳамаги 2 миллиард 3 миллиард аст. ҳаме даромадашу обороту ҳамаш қати 5 миллиард 6 миллиард мебарад. Ана Египет бошад якта туризм таги 7 миллиард даромад дорад. شما представить کنید. برای ما تاجیکستان آب خوب دارد، هوای خوب دارد، زمین خوب دارد. من شما مهمان نوازم. خلق ما مهمان نواز است. خلق ما همه خلق مثال دیگه کار دیگه یاد دادن خیلی مشکل است. نه فکرانه خلق دیگه کردن خیلی مشکل است. نه که خلق ما مهمان نوازه یاد دادن در کار نیست. و همش میدونن این کارا. همش این کارا کردن میتاد. خلق ما خوراکا باش فرزنداش به نمیتیاد کنفیت اعتیاد میکنند مهمانوش گسیل میکنند پدر و مادر ما در کودکی گوشت جلو کرده میموندن که یک مهمان بیاد مهمان بتیم کودکو به نمیدونن همین خیلی بود ما خودم همین خیلی بود کودکو ما بعضی وقت کنفیت ها میدوزیدیم ما خاطرم به هست یا خاطرم نمبر من همه تاجیک همین خیلی زندگی دارد بایشم کم بغلشم همین خیلی بود از قدیم ما مهمونامو با بهترین چیز مهمان ما میتیم خود داده اما یک ادیال داشته باشیم همون مهمان خونی ما مهمانی بیاد همون ادیال مهمان میتیم خود ما باشد در کوخنی یک جای شب روز میکنیم برای این چیزا گفتنیم هموطنان عزیز ما باید که توریسم در حقیقت پیش برم در تاجیکستان سرویس سازتون جاهای خدمت رسانی نقد سازتون کачество ساز در دولت‌های بیگانه دیده یاد گرفته اومده وطن به پول ولاژ کنید دیده یاد گرفتون بسیار کار خوب عبدالرزاق جان الهی خدا عمرت دراز کنه برادر عزیزم خلقت بکرده استادی راه ساخته استادی مکتب کرده استادی کوپرک ساخته است قندت زن برادر عزیزم обязательно این کارا کن برای سرمایه گذاری پیش از اونه که کартошката فروختی پولت جمع کردی اول درس خوان مصلحت من تو به این اول درس خوان اول وقتی که من در تاجیکستان درس میتیم آماده خوان من همین درسو با یاد میتیم کدوم کارا کنید کدوم کارا نکنید کدوم بیزنس آیندهش خوب است کدوم بیزنس آیندهش نقص نیست کدوم بیزنس در آینده خوب همین ساحه توریسم قپیدگی برادر عزیزم همین ساحه توریسم قپیدگی گورنی توریسم условия ساز همین طرف مشکل میرفتگی گروپ ها ساز من تو بسیار چیز یاد میتیم اگر که خواهی ساحه توریسم یاد گیری من ایوب من تو یاد میتیم چیکار کردن در کار که در حقیقت همین طور کروگلی سال تو به درآمد دادن گرفت در تاجیکستان همین ساحه یاد اگر که خواهی کمی سال کار کنیم من جونم خاطر تو یاد میتیم برادر عزیزم دالشیم برای سرمایه گذاری کردن اول فهمیدن در کار همون جای به پول موندن در کار که پول نیست نشد پولت باید که پولت زیاد شد که نیست نشد برای همون تو هوا انالیز کردن هوا فهمیدن استراتژی ساختن دونستن در کار مالش دالشیم کدوم برادر ما سوال داده گستن سوال من یک دانشگاه را زواج نکرده با مهاجرتی مهنتی آمدم آیا من از اینجا که رفتم من از روی اختصاص خودم کار کنم یا که بیزنس کشایم برادر عزیزم کدوم ساحه که تو با دست نقض میبیاد همون کاری که تو بهتر کرده میتونی هوا کن اگر که تو اینجا گشته روی همون ساحه که خونده استادی هوا خونی و نی که تو قدری بقوت نباشی سرانو زندگی سد کردن نمیتونی برای همون اگر که همون جایی که تو خونده استادی قدری بقوت شوی اگر همون کار کن نه اگر که روی تو دیدی استاد که همون چی به دلت نیست همون چی مهرش در دلت نیست همون چی تو قدری بقوت شدن نمیتونی نکن همون بیزنس نقض یاد گیرو هم بیزنس کن همون کار کنید که شما با خداوند همون با هنر دادگی ای گپی من گوش کنید همون کاری که خداوند شما با همون هنر دادگی ای به سبب شما میخواد که پروردگار خلق به خدمت کند همه وقت در خاطر داشته استید هر چیزی که چشم شما میبیند گرد دین شما با همین چیز انسان کردگی ای همین انسانای من شما برای آدما همه آدما یگون بالاتری نداشتن من شما یگون بهبودی نداشت همونم آیلش به پرابلم بود همونم پول نداشت همونم کسل میشد همونم قرضدار بود همونم عیناً من شما پرابلم بود یکی همین چیزا آدمای بزرگ ساختگی ای خداوند طبیعت ساخت انسان ساخت دلش موندگی چیزایی که دیده سو اینا انسان کردگی ای بس بالای علم کار کرده برای همون برادر عزیزم همون کاری کن که خودت به هوای به هنرت خدا دادگی هست ассалому алайкум муаллим ман дар голос мигрант суҳбати шуморо тамошо ва гӯш кардам ман дар ҳаёт бо хатои худам бо вазниниҳои зиёд дучор шудам роҳи зиндагиро гум кардам ман ба маблағи $150,000 амрикоӣ қарздор шудам
ба яке аз шаҳрҳои Русия коркунӣ омадам, мошин ба иҷора гирифта кор карда истодам, лекин кор маъно надорад, аз сабаби он ки қарздорҳои ман аз ҳар тараф фишору дашномҳои зиёд карда истоданд. як маслиҳати хуби шумо лозим. худованд совети шуморо сабаби кушоиш гардонад. маслиҳати шумо бародари азизам, агар шумо $150,000 қарздор бошед, ойлӣ қатъи кор накунед. рафта мошин аренда гирифта кор кардан, ин шумо ба ҳамин ойлик метиҳад, ин ойликтон ҳамон зиндагитон ба зур мерасад, пасандоз кардан наметавонед. шумо бояд бизнес кушед. шумо чӣ кор кардам $150,000 қарздор шудед? ҳамон суолро мефаҳмед ё не? агар ҳамон суолро намефаҳмед, як бор шиста ором гиред, китобҳои мана ёфта хонед, Москва бошед, дар любой шаҳри Россия бошед, любой шаҳри Россия ба магазини китоб раведу, пурсед Саидмурод Давлатов, китобе «Стать богатым может каждый». Стратегия мышления богатых и бедных. ҳамин дута китоб мана аввал дар Россия ёбед. Куҷое ба ки Россия бошед, рафта ёфта хонед. Гирифта хонед ҳамин дута китоба. Вақте ки ин китоба хондед, анагон ин якум кор. Дуюм коре ки шумо бояд кунед ин чӣ бошад? Кадом соҳа ба шумо ҳунари хуб доред? Кадом соҳае шумо беҳтар мефаҳмед? ҳамон соҳае ки шумо беҳтар мефаҳмед, як варақа гиреду, навистан гиред. Чанд направление. Мана мисол шофёрӣ кардан метавонед. Мана мисол бо чӣ кор кардан метавонед? Савдо кардан метавонед. Бо чӣ кор кардан метавонед? Нависед. 5-10 вариант нависед. 5-10 вариант буданаш дар кор. Нависед. Баъд аз даруни ҳамин 5-10 варианте ки навистед, се критерии хати, се намуна хати, се нишона хати, критерии хати, а ҳамин 10 направление ки навистед, якташа вибор карданатон дар кор. Кадомаша? ҳамон критериҳои адбор кадом буданаш дар кор? ҳамон намунаҳое ки шумо болои ҳаво шуда, нишондодҳое ки шумо болои ҳаво шуда, шумо бояд худатон ба направление вибрат кунед. Якум, ҳамон коре ки ҳама нағз мефаҳмед. дуюм, ҳамон коре ки бисёртар аҳам мебиёрад, пул мебиёрад. сеюм, ҳамон коре ки ҳама вақт кам мегирад аз шумо. ҳамин кора гирифта кунед, иншоаллоҳ кортон мана химра. Бизнес созед, план созед. Фикр накунед ки пул надорам. План созед, пул пайдо мешавад. шумо фикр кунед, одамо план месозаду, банк мерад, банк пулаш метиҳад. ҳамин не? Беплан банк равад, пулаш наметиҳад ҳеч ким. барои ҳамон пула ҷалб мекунад плани шумо, нақшаи шумо. худи шумо не. барои ҳамон план созед, нақша созед, рафта любой бизнесмени худ партнёр шуда кор кунед. Кортон якдам ба пеш мебаравад. қарз нагиред. ахотир дорад, қарз нагиред. Партнёр шуда кор кунеду, аз даромаде ки мекунед, пули қарзотона тиҳед. Ғайрат Каримов, ба назарам ки аз почтаи Ғайрат Каримов ин вай омадагӣ, насамим дили он кадом апамо навистаган ё муаллима ё хонума. Ассалому алайкум, акои Саидмурод, ман як зан модар ҳастам. Шукри Худо, хонашин ҳастам. Мехоҳам барои худам як кор ёбам. Хостам ба воситаи интернет ситивои маркетинг. Чӣ гуна аст, камтар мефаҳмондед? Дар ин ситивои маркетинг як сол аст ки мекобам, меомӯзам, аммо дар ин бояд нашуда истост. Дар ин бояд психолог бошӣ, то ин ки дигаронро даъват кунӣ, вагарна вақтро сарф мекунӣ ву халос. сумме кор карда наметавонӣ. Бароям чӣ маслиҳат медиҳед? Боз кадом роҳҳо ҳастанд ба ғайр аз ситивои маркетинг? интернет магазин кушода мешавад, интернет қатъи кор карда мешавад. интернет магазин бо арзонтартон мефурод. бо ҳамон хариду фурӯше ки одамо магазин мекунад, интернет қатъи ҳам карда мешавад. просто ин омӯхтантон дар кор. ситивои маркетинг бизнеси хубай, хеле бизнеси хубай. шумо бояд ки просто омӯзед. باید просто нағз омӯхтанатон дар кор. Ситивои маркетинг ба ман як гала одамо ёд додагӣ ҳастам, компаниҳошум бизнесмени ба хувашо рафтаган пули нағз кор мекунанд. Просто шумо барои ситивои маркетинг ба кор кардан психолог будан мумкин нест. Иш зарур нест. Просто шумо шарт нест ки психолог бошед барои ситивои маркетинг ба кор кардан. Не ки шарт аст ки шумо ҳамон коре ки мекунед фаҳмед. Не ки шарт аст ки ҳамон коре ки шумо мекунед ҳавасатон бошад, меҳратон бошад. Ин шарт аст. Барамон шумо танҳо мехоҳед ки интернет қатъи кор кунед ё интернет магазин кушед, туризма сар кунед, агар Тоҷикистон ба бошед, просто страничка созеду, ҳамон ба суратҳои беҳтарини Тоҷикистона ҷо кунеду, чизҳои беҳтарини Тоҷикистона ҷо кунеду, даъват кунед. Дута сета туристам ки биёд, ҳавая маршрут карда бурда биёред. Шумо ҳавая метавонед ки туристи компанияҳо фурӯшед бад. То есть чӣ гум, шумо маршрут сохта ва даъват мекунед ва одамо мебиёд, пули шумо метиҳад одамо. Чӣ ба наметавонед? Ин хизматрасония, ин хеле кортон пеш меравад.
агар ки ҳамин хеле 100 дар Тоҷикистон сайтам шавад ки бо ҳама халқи дунё бисёр омода мегирад, ин бисёр фоидааш хуб. вақте ки турист мебиёд 95% пулаш дар ҳамон давлати меомадагиш мемонад. нон мехарад, хӯрока мехарад, гостинца ба пул метиҳад, таксист ба пул метиҳад, роҳ ба пул метиҳад, балиса ба пул метиҳад, ҳама сарфарошхона ба пул метиҳад, аптека ба пул метиҳад ва 95% пулаша ҳамон давлат ба монда мебаровад. барои чӣ қадар ҳама қадар бисёр туриста давлат кунедтон ҳама халқи мо ба хубай. агар шумо интернет қати кор мекардага бошад ҳамин гуфтагиҳом ягон таша кунед. ҳозир наметавонед ин кора кардан, зех нашед, омӯзед, ҳеҷ гап не. 1 маҳ 2 маҳ ним сол вақтуна сарф кунед, омӯзед ин кора. шумо вақте ки ин кора омӯдед, кортон пеш мерад. Туймурод Нозимов: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Устод хуб ҳастед. баъди хондани саволи ман шумо маро ягон нодон ё гумон мекунед, меҳисобидагистед. Не бародари азизам, нодон одам савол наметиҳад. ман чунки кори мана нодон намефаҳмад бародари азизам. савол чунин аст: чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, дар байни тамоми ҷаҳон одамони дунё ба як масъалаи табобаташ ба ҳар кас насиб нашаванда, ин касале чунин аст, махсусан муҳоҷирони тоҷик ба ин касале дучор ҳастанд. ин касале кор, хона, кор. нигоҳ кунед, кор, хона, кор. бо кор, хона, кор. мардикорӣ бошад, хай кори вай бошад, бо хубтар аст офису вай. кори мардикорӣ бошад, айин қимтараш нест, бародари азизам. устоз бигӯед ки аз ин касале чӣ тавр наҷот ёфт? фаҳмо, бояд бизнес кардан лозим. устоз меҳрубон, шумо дар баъзе видео роликоатон гуфтед ки пул бояд ба инсон хизмат кунад, на ин ки инсон ба пул. хайр, фаҳмо устоз, вақте ки пул набошад чӣ? пул дар инсон хизмат кунад, моҳон инсонҳо бояд хизмат кунем гуфта кор накарда гардем? оё мешавад ме? То есть мақсади саволашон ки агар ки пул надошта бошӣ, кор накунем гуфта гардем мешавад ме? Не, бародари азизам, вақте ки пул надорӣ, ту бояд кор кунӣ ки пул ёбӣ. вақте ки пул ёфтӣ, вай пула ту бояд илмомӯзики саришта карда пула нест накунӣ, пула зиёд кунӣ. вақте ки пулдорам ки шудӣ, ту бояд бекор нашинӣ. ҳамин одам мошине ки бекор истад ку, мошине ки бекор истад, аста аста кор мебарад, занг мехӯрадаш. табиат ҳамин хеле оҳана нест мекунад, оҳана. ту боши агар ки ту кор накунӣ, бародари азизам, як номер касалӣ шуда меморӣ. одам кадом вақт одам худаша хушбахт ҳис мекунад? агар ки доимо ягон мақсадаш ба даст овардан тавонад. вақте ки доимо ҳаракат ба ҳаст, доимо ягон кор мекунад, доимо ягон хизмат мекунад, ҳам хизмати ҷисмонӣ, ҳам хизмати фикронӣ, ҳардуш якҷоя шудашда кор. баъд ту бузург мешавӣ, баъд саломатиту нағз мешавад, баъд ту зиндагӣ ширин ай. барои ҳамон бародари азизам, даже пулдорам куши бекор несто. просто пул барои шумо кор карданаш дар кор. чиба? вақте ки пул барои шумо кор мекунад, шумо дастатон тангӣ намебинад, зиндагӣ хуб мекунӣ, оилат ба нағз хизмат мекунӣ, падару модарат ба нағз ёрдам кардан метавонӣ. ин беҳтар ко охе. барои падару модар, нигоҳ кунед, барои оилатон шумо шахси тавоно дар коред. барои фарзандатон падару модари солим дар коред. барои додару хоҳаратон шумо ҳамчун одами тавоно бисёртар фоида мебиёред, чим одами касалӣ, камбағале, одами муттаҳаме, одами қарздоре, ҳар рӯз проблема будагӣ. мо падару модарамон ба ҳамчун фарзанди муваффақ дар корем. аз хотир набароед ки тамоми одаме ки дар ҳаёти мо ҳаст, ва ё мехоҳад ки додараш муваффақ бошад, фахр кунад ки додари ман мехелад. зани шумо мехоҳад ки фахр кунад ки шавҳари ман зиндагӣ нағз кардам, таъмин кардам, тавонист барои ман, барои фарзандон, барои кӯдакам. ҳамин бовар кунед, падару модари касалӣ, ҳамон фарзанд бам дарди сарай. падару модаре ки мисол худаш саришта намекунад, як рӯз ҳамон фарзанд бам дарди сар мешӣ. ва ё конечно ғами туя мехӯрад, конечно ту обеспечен мекунад, не ки ин азоб аст охир. фаҳмидаст одед? ин азоб аст, бародари азиз. барои ҳамон бародари азизам, коре кунед ки пул шумо ба кор кунед. кор кунед, пулдорам кушед, се равно кор кунед, не ки пул бояд шумо ба кор кунад. вақте ки пул шумо ба кор кунад, хайрият бисёр кардан метавонед, худоӣ бисёр кардан метавонед, закот бисёр додан метавонед, халқ ба ёрдам кардан метавонед, корхона кушодан метавонед. пул фақат барои ҳама қадар дар кор аст. пулу чизи ин дунё ини шумо нест. вақтинша ману шумо ин пулу чизи дунё истифода кардан ба ҳақ дорем. ҳамон як муддат 20 сол, 30 сол, 50 соле ки мо ин пулу чизи дунё истифода бардан ба ҳақ дорем то рӯзи мурданамон. ҳавая рӯзи некӣ ба истифода баред, вай беҳтар. фаҳмидед?
Умар Шарифов, салом алейкум. Акаҷон, ман як 8 сол шуд дар шаҳри Москва шаурма ба кор мекунам. Ман як 200,000 рубл дорам. Дилам ки дар Тоҷикистон як точкаи шаурма кушоам. Шумо ба ман чӣ маслиҳат медиҳед? Бародари азизам Умарҷон, дар ҳамон Москва худат кушо. Дар Тоҷикистон шаурма кушӣ, даромадат камтар мешавад. Дар Москва кушо, аввал якта кушо. Баъд якта коргар гирӯ, он ҷоят ба моно, худат роҳбария сар кунӣ, бо дуюмаша кушо. Бо сеюмаш 10-та 15-та шаурма кушо бачам. ҳамин корро нақс фаҳмидими, болои ҳавай пул кор кардими, значит ту ва ҳамон корба ту ҳеҷ ки фиреб кардан наметавад. ту ба дурӯғ гуфтан наметавад. Технология ёдгир, бизнес ба биё, тренингҳои ман ба биё ёдгир, китобҳои мана хон. Ман ту ва ёд метиҳам чӣ хел аввал якта шаурма кардана, баъд 200та шаурма кардана. Ана ин кора кун. Ҳар як шаурма ту ва агар ки $50 як рӯз ба пул тиҳад, як шаурма. Агар ки як рӯз ба $50 ту ба пул тиҳад, уйла кун худат. Як моҳ ба чӣ қа мешад? $6,000 мешада? 30 рӯз ба $50. ҳамин хеле? Биё мана инаш як тараф партою, гӯ ки ҳамин як шаурма ту ба як моҳ ба $1,000 даромад дорад, $500, чисти прибыл дорад, $500. 20 кун, 20 вай $10,000 метиҳад ту ба ҳар моҳ ба. Шероз Каримов, салом алейкум. Муҳтарам муаллим Давлатов, саволи ман чунин аст. Ман савдогар ҳастам. Точкаҳои ман ба номи дигар кас оформид шудагӣ ҳастанд, яъне ИП. ИП айни. Худам то есть дар Москва барои ИП кушодан ба паспорти тоҷикӣ дар налогҳои Россия ягон вариантош мешавад ё не? Бародари азизам, агар ту гражданини Тоҷикистон бошӣ, ИП кушодан намемонанд туя. Манам ҳами ҷои то Россия ва оба ООО мекушам, акционерное общество ООО. Общество с ограниченной ответственностью. Тоҷикистон ба ҷедемиме мегуна чиза. Пул ҷамъ кун, ба савдо, точкаҳои савдо дошта бошӣ, кушо компания, ҳеҷ ки ғамат наметиҳад, зато бизнесат бепроблема мешавад. Раз бизнес карда истодед, Ширазҷон, значит пул доред. Компания кушед, ба ҳузур кор кунед. Конечно, отчетносташ мушкилтар аст компания. Мана ИП ба осонтар аст. Ҳам проблемаш кама, ҳам осонтар аст и так далее. Дарсои ман ба биед, ман ёд метиҳам чӣ хел кор карданам. Будантон дар кор шуда. Ин чиза 2 минут ба шумо ман гумам ки шумо мумкин ки истифода карда натоед. Барои ҳамон дарсо ки омадед, ман якчанд та схемаҳоша нишон метиҳам, якчанд моделҳоша нишон метиҳам. Иншоалло кортон пеш мерад. Ҷоник Сафаров, салом бародари ислом. Ман як бачаи 32 сола аз занам ҷудо шудагӣ дар Москва дар фирма кор мекунам. 150,000 ҷамъ кардагӣ дорам. Бояд занг гирам. Агар занг гирам, пулам тамом мешавад. Боз бепул мемонам. Аз шумо илтимос як маслиҳат диҳед. Бародари азизам Ҷоник, 32 сола ки бошед, аввал занг гиред. Умри ҷавонитон мегузарад. Умри ҷавонӣ бисёр хуб ай. Бовар кунед на. Ҳамин мардигаритонам, ҷавонигаритонам 10 сол 20 соли дига ай. Зану фарзанд дар кор ай. Фарзанд тестатар қабататон ба калон шуда мебуравад. Барои ҳамон занг гиред аввал. Занг гиред, худо ба дуо кунед. Худо хоҳад ҳамин кор карда истоде, ҳамон кор карда оилатона дидан мегиред. Аста-аста ҳамин ҳар моҳ якта китоб хонед. Ҳар моҳ. Баъд аз 1 сол магней саратон фаҳмидатон дигар мешавад. Баъд ба сари ҳамон коре ки куҷое ки даромад карданед, ку оилаи ба кор карданед. Ҳамон соҳа ба бизнес кунед. Аввал ҳамон соҳа ба карьера созед. Кадри бақува шед, болотатар буред. ҳамон фирме ки кор карданед, ҳамон ҷо ба касб шуда болотатар бабуред. Оилатон зиёдтар мешавад. фаҳмида истодед? Пули кор кардан ҳамаша хонароӣ накунед. Оила кунед, занг гиред аввал занг гиред. Умри ҷавонитонро безан нагурзонед. Зан надошта бошед, шумо маҷбуред ки ҳаромбозӣ кунед. ҳаромбозиам ки накунед, умри ҷавонитон ҳамтон мегузарад. Чӣ дар кор? Бидонед, ин дунё ку дунё нағз зиндагӣ кардан дар кор, ширин зиндагӣ кардан дар кор. Мардӣ ин ай, бузургӣ ин ай. Баъд дигари маслиҳате ки дига метиҳам, бародарои азиз, ман ҳамин сол вақте ки дар Тоҷикистон будам, 10,000 одама бепул дарс додам. Ҳамин 1000-та одама ман дарс додам, ҳамон одамое ки заявление додагӣ буданд ки ЗАГС барои ҷудо шудан. Суд ба заявление додагӣ барои ҷудо шудагӣ. Ман ҳамин 1000-та ҳамин хел оилао қате дарс гурзондам. соли гузашта 10,300 оила ҷудо шуда аз Тоҷикистон. Ин таърихи Тоҷикистон ин кор шудагиш нест ягон бор. Имсол нимсола ба ҳам хеле бисёр буд. Ман будагӣ, ман нимсола дидагӣ будем, хеле бисёр буд. 2017 10,300. шумо представӣ кунед, умри тоҷикҳо ин коро набуд. Ман илтимос мекунам, шумо ҳамаатон муҳоҷиред, бисёротон муҳоҷиред. Бисёриҳотон дар мусофирӣ ҳастед, оилаҳотонро напартоедон, аз худо тарседон. ҳаракат кунедон, бародарои азизам, оилата напарто. ҳамин оила ки аст оила? Инам як умр дорад.
як умр дорад, ба умеди шавҳар мекунад ки ҳамин шавҳарам қадри зиндагии шерин мебинам, ба умеди шавҳар мекунад ки ҳамин шавҳарам ман ба ёрдам мекунам хушбахт шудам. Ба оилаҳотона напартоятон. ин хуб нест. дар нимароҳ намонед оилатона. бо фарзанд дошта бошед, тем боле меҳри инсон дар чашмай. солош қадре ки дур гаштед, конечно шумо аста-аста бегона шуда мебуравед. ватанам бегона мешед. меҳри ҳамон хоку, меҳри ҳамон обу, меҳри ҳамон падару модарам гум мешавад. оилаҳотона напартед. дур нагурезед аз ватан. ақаллан 3 моҳ ба як бор ватан ба биед. ақаллан 3 моҳ ба. кадомаетон ки оиладор ҳастеду падару модаратон зинда ҳастанд, и оилаи шумо падару модари шумо як нигаҳ карда истодааст. 2 моҳ 3 моҳ ба ҳар моҳ биё нигаҳ кун. ин беҳад зарур, бародари азиз, беҳад зарур. умр мегузарад, баъд пушаймон мешед. агар ки додару хоҳаро ҳастану падару модаратон ба то ҳозир ёш ҳастану додару хоҳаро ҳастан, нигаҳ мекунан падару модар ба шумо унҷи ба ҳастед. оилата бар пешад ба. оилата бар ки ҷомата шуд, хӯроката пӯшад кунад, хӯроката тайёр кунад. оилата бар. оилатона ки бурдед дар пешона, шумо ҳаромбозӣ намекунед. ҳаромбозӣ кунед, коратон ба барака мешавад. касбу коратон ба барака мешавад. фарзандотона хонондан ба осон мешавад. шумо ба 1 сол 2 сол ки унҷа зиндагӣ кардед, фарзандотон мактаби ҳамонҷи мерад, фикронаош дига мешавад. мефаҳмед? фарзандотона фикронаи дига қати тарбия кунед, замонавӣ қати тарбия кунед. ҳама шумо ба осон. ман орзу мекунам ки халқи мо худованд ҳидоят кунад. мо дуо мекунем ки халқи мо худованд ба роҳи некаш барад. намозотона напартетон. намоз шумо аз кори бад мегардонад. ман 8 солагим 5 вақт намоз мехонам. 8 солагим ман ҳоҷи тамоми Тоҷикистон зиёрат кард, тамоми Средняя Азия куҷош багай, ҳамаш ба ман рафта зиёрат кардагӣ. шумо қадр кунед, одами илмдора ҳурмат кунедон. як одами тавоноа қадраш ба расетон, ҳурмат кунедон. ҳаме чи аз беилмӣ мешавад. ҳаме азоб аз беилмӣ мешавад. худотон намозхон бошед, забонатона тоза кунед. вай баъзе комментарие ки мебинам, чиба дигару ба ҳақорат мекунедон. мана мисол баъзе мо ҳофизоа шеъраша гӯш мекунед, худованд ҳамон ҳофиз ба ҳунар додааст ва шумо ба хизмат кунед. чиба шумо поини вай ба комментарие бад менависедон? наход ки ту ҳамин хел кай кунӣ. برادرها عقلاتون کار فرمونه یاد گیرید. نصیحت های من میفورد نمیفورد من کارم نیست. من برای همه کار نمیتونم کردن. من برای همون آدمی کار میکنم که همین نصیحت های من احتیاج دارد. من برای همون آدمای کار میکنم که نصیحت های من گرفته زندگیش بهبودی میکنند. همه جا با 2% 5% آدما سیرمنو نمیفهمد. وای به ما اورینتیر نداره. برای ما اگر که تو دهنت میکشی، از دهنت سخن نیک برات وای بهتر کاخه. نگاه میکنم даже навистан наметои, навистана ёд ги охе. ақаллан хон навистана ёд ги, ҳамон гапи навистаги та худат хондан наметои баъзе. Ва комментариҳо баъзе ҳамон хофизоба, баъзе ҳамона ҳукуматдороба барои ватанам ин кора накунед, ин кор кори хуби нест. Ин кор ягон некӣ намебиёрад, на ин дунё ба, на ахират ба. муросо кардана давайти ёд мегирем. ватанома сохтана бия ёд мегирем. Якдигарома биё дастгирӣ кунем. Ин беҳтарай. من بعضی وقت گیره میکنم کامنترهای شما خونده بچه ها. چرا؟ ملت منمی. بعضی کامنترها میبینم یکتاش منم دغالانه حقارت کرده است. حقارتای بد کرده است. میدونی چی نوشته است؟ چیز زند به فلان کنم افته نوشته است. ما وای به مهنت کردیم که زندگیش بشه، من به این خیل نوشته است. همون برادری که همین گپ نوشتی، با نگاه کنی همین روبریک روسی بنوشته است. و خلق بسیار تمام دنیا ما به رحمت میگن. ملت خودم این گپ نوشته است. شما فکر کنید که برادری که همین گپ نوشتی، خر همون محصولات بین پای خر از این تو کلانترای تو اخرم میگرزوندی. تو اخرم گرزوندی. عقلاتون کار فرمایدون بچه‌ها. من چیزا مجبورم که گومید که شما تازه کنیدون. دیگه یوتیوب دیگه جواب گپی بند نزنیتون. ممکن نیست برادرها. ممکن نیست. این فهمیش خلق ما باید دیگه کردنش در کار. وهاب رحیمов سلام معلم، من از اسفره. ما با بسیار میوه خشک با صفت میروید.
яъне зардоло хуб мешуд ки ба дигар давлатҳои дунё шартнома баста машҳури ҷаҳон кунем. Бале бародари азизам, ин кора кунем. ҳар як чизе ки дар натурални ҳаст, чизҳое ки мисол маҳсулотое ки дар давлати мо шуда мешавад, мева, нигоҳ кунед, натурални зардолу, тамоми намудҳои мева, сабзавот, натуральный санг, камень, натуральный об, ҳаме чизе ки дар Тоҷикистон именно чизе табиӣ, натуральный мешавад, бояд ки дар тамоми дунё калимаи натуральна Тоҷикистон бояд ки тасаввур ҳамин гун ки ба навз гун ки магнитофони японский гун шумо чӣ тасаввурот пайдо мекунед? Качественный магнитофон. Ҳамин хеле агар гун ки китайский веш шумо гун мекунед ки ягон чиз некачественный, сифаташ паст. Мо бояд ки калимаи Тоҷикистон ё маҳсулоти Тоҷикистона тамоми бизнесмено бояд ҳамин ба кор кунад, тамоми давлатдоро бояд ҳамин ба кор кунад, тамоми халқ бояд ҳамин ба кор кунад. Ки ҳамин ҳамаҷиҳата шуда мо як тасаввуроти дунёе ба тасаввуроти сохтано дар кор ки халқи дунё вақте ки мегӯяд ки чизи тоҷикӣ тасаввуроташ ин чизи сифаташ тоза, чизи сифаташ баланд, ин чи гуфта гап натуральный. Ҳамин тамоми дунё ба мо ин чиза калаш ба ин чиза шудан. Таҷикский продукт должно ассоциироваться с натуральными продукциями. Тамоми дунё ба ин кора кардан дар кор. Барои ҳамон мева мебаровардан метавонед, ягон чиз дига баровардан метавонад Тоҷикистон. Тамоми бачае ки кадомаетон ки хоҳед ки дар Тоҷикистон корхона созед, кадомаетон ки хоҳед ки дар Тоҷикистон мисол чизи Тоҷикистона, оби Тоҷикистон берун бабароред, санги Тоҷикистон пул карда берун бабароред, корхона сохта аунҷа ҳосилаша берун бабаровардан. Кадомет ки бошӣ, ман ёд метиҳам. Отдельно ман группа месозам, отдельный групп месозам, ман ёд метиҳам чӣ хел экспорт ба кор кардан, чӣ хел аз Тоҷикистон бора берун ба баровардана. Додару хоҳаротона, худоатон, ҳамон мактаби академия менеҷменти бизнеси ки ман сохта истодиам, ман барои ҳамин ин кора карданам. Ман селский хазас, тамом мардуме ки соҳаи деҳқонӣ ба кор кардаастам мехоҳам ёд диҳам. Тамом мардуме ки корхона мехоҳастам бояд ёд диҳем. Халқи ман бояд ёд диҳем. Ман ҳами шуморо пул додан наметавонам. Ман бисёр фикр кардам. Ман ҳами кора кардан наметавонам. Ман 100-та, 1000-та, 10,000-та корхона сохтан наметавонам. Ҳами шумо пул додан наметавонам. Лекин ман ҳами шумо ба илм метавонам додан ки ҳама мо якҷоя 1000-та корхона сохтан метавонем. 100,000-та корхона сохтан метавонем. Барои ҳама ман роҳи илма гирифтам. 20 сол хизмат кардам ман ин чиза ки ёд гирифта халқам ба ёд диҳам. Ман ба ҳамин сабаб ин кора карда истодиам. Ҳамватанои азиз, дар таги рубрика шумо ба почта ҳаст, почта ба саволотона нависед, комментария ба фикру хаёлои дурустатона нависед, маслиҳатҳои дурустатона ки халқамо ба насиҳат кунед, халқамо ба якдигаратон ёрдам кунед. Баъд агар ки почта набинед, ага бояд калимаи ешо гуфта нависед, ва зер кунед кушода мешавад. Мана ин рубрикаи мо ҳаст, канали мо ба вашавед, обуна шавед канали мо ба, то есть қайд багире худатона, фейсбук, инстаграм ва мо ба ҳаст, унҷа ба хуш шавед, баромадҳои мана гӯш кунед, китобҳои мана хонед, китобҳои тоҷикия кадом телефонҳо қати дастгир кардан метавонед, кадом шаҳрҳо ба ҳаст, тамоми шаҳрҳои Хуҷанду Душанбе бас, кадом номер ба телефон кардан, мана ин поин телефон ҳаст, ҳамоно ба муроҷиат карда ба даст оварда хонед. Биёед аз маҳалласозӣ ба миллатсозӣ сар кунем. Биёед аз хонасозӣ ба корхонасозӣ сар кунем. Биёед аз мардикорӣ ба соҳибкорӣ сар кунем. Ватанамон обод кунем. Дар хизмати шумо. Саломат бошед. Здравствуйте, дорогие земляки, дорогие друзья. 31 января, 1 февраля, 2 февраля я буду в Москве 3 дня, 3 целый день, по 6 часов провести семинар именно самым необходимым темам, которые на сегодняшний день для нашего народа является самым необходимым. Это первое. Как формировать мышление богатого человека. Первый день я буду говорить об этом, для того, чтобы вы научились мыслить как успешные люди, для того, чтобы у вас мировоззрение формировалось, для того, чтобы вы начали понять, видеть свои возможности, с чего начать и с какой точки находитесь, то есть как твое положение в данный момент и к какому точку ты хочешь добраться и так далее. Второй день я буду говорить, как начинать делать бизнес с малым капиталом. Я буду объяснять, как привлечь ресурсы, как управлять ресурсами, как выбрать бизнес, как находить продукт, как находить рынок, как находить партнеров и так далее, и так далее. Третий день я буду говорить основные принципы маркетинга, то есть основные вещи, которые в маркетинге, которые создают для вас именно тот рынок, который вы можете расширять, что за какой бизнес вы должны взяться, который позволит вам поток людей создать к этому, какие ценности создать, как решать проблемы других, чтобы взамен вы могли получать доход, именно как создать свой рынок, как расширять свой рынок и масштабировать этого. Эти вещи буду говорить
третий день. Добро пожаловать, дорогие мои, это благотворительный тренинг. Постарайтесь посещать этот тренинг и максимально получать от него пользу. Возможно, это изменит вашу судьбу навсегда. Иногда порой одна мысль изменит жизнь человека, иногда одна книга, иногда одна встреча, иногда одно, можно сказать, сюжет фильма или чего-то, или одна ситуация, проблемная ситуация жизни или радостная ситуация жизни изменит судьбу человека навсегда. Может быть, эта встреча для вас будет именно то поворотный минут вашей жизни. Неважно, сколько человек идет по неправильной пути, важно вовремя останавливаться и поворачивать туда, куда тебе надо. Вот это очень-очень важно. В человеке есть два дня рождения. Один день, когда он родился и в жизни появился, его мать родила, появился в этой жизни. Второй день его рождения, тот день, когда он начнет понимать, ради чего он живет, к чему он способен. Поэтому добро пожаловать. Хамватаной азиз. Да хамим вохуре худатон, ёру бародаратон, рафиқатон, ҳами ҳамсинфотон, касе ки да ҳами шарои мусофире боша гирифта биёедтон. Рӯзи якум ман ёд метиҳам чӣ хел тарзи фикронаи мардуми сарватманда, чӣ хел фикр кардана ёд гирифтанатон дар кор. Ҳамчун мардуми сарватманд фикр кардана ёд гирифтанатон дар кор ки ҳамон шароите ки шумо ҳастед дидан тавонед ки чӣ хел ту метавонӣ ки ҳаётата дигар кунӣ. ҳамон возможностое ки шумо пайдо мешавад ҳамона чӣ хел истифода кардана ёд гирӣ. Дуюм рӯзи дуюм ман дарс метиҳам чӣ хел бизнесро сар кардан, аз куҷо сар кардан маблағи камқатӣ. Дар ин бобат ман гап мезанам чӣ хел партнёрро ёфтан, чӣ хел продукта вибор кардан, чӣ хел бозораша сохтан, чӣ хел муваффақ шудан дар ҳамон шаҳрҳои мусофира меда Тоҷикистон мед сарфи назар. Рӯзи сеюм қонунҳои асосии маркетинг ёд метиҳам. Ҳамин се дарси асосӣ метиҳам, ҳамин се рӯз. Дар ҳамин се рӯз шумо ёд мегиред чӣ хел бизнес сохтана, чӣ хел коғазаша кардана, чӣ хел документаша бурдана, ҳамин чизҳо ёд мегиред. Рӯзи 31 январ, 1 феврал, 2 феврал ман дар Москва шумои интизор. Ба хизмати шумо, вашим услугам, ребята, до встречи в Москве.